Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, имрӯз як навори дига хонаи фурӯшӣ аст. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Султони Кабир, рӯ ба рӯи Истиқлол больница. 20 метр 30 метр аст рӯ ба рӯи Истиқлол дӯстон. Хона анамиҷо. хона дӯстон тақсимот кардагай. Мақсад инаҷа ҷои номбойхона дар бича дора. Полни ремонтш қатӣ, боло димошона аз берун раҳ дора, як плашаткаи калон, як дарбича ба ин хона магазин. Ремонтош ҳамаш ҳаст. Хонае ки зиндагӣ мекунед дӯстон, дарвоза адена ҷо кардагай. Мактаб ина садик як 10-15 метр бари хона да дӯстон, як 100 метр тарафи дарун мактаб, магазин ҳама чи ҳаст. хуб, бисмиллаҳи раҳмони раҳим медарем ба даруни хона. ноҳияи Фирдавсӣ гуфтем, Султони Кабир, рӯ ба рӯи Истиқлол мактаб садик ҳаст. 2 сотиқ замин дӯстон, 6 дар хона. Се хона биное ки мебинен, 3 дар хона ки айнан ремонтш дар ҳолати хуб қарор дорад, нав ремонт кардагиам. Канализатсия дора, обши квадрат 300 квадрат, ҳамаи ҳамин хонаое ки мебинен 300 квадрат, фақат хонаҳо, хонаое ки ба ремонт. Хоб, як тапчан дар ҳавлӣ. хона аз 2 ошона иборат аст. Пол подвал дорад. Таи як мошона полни подвал. аз тарафи дасти чапмон ҷои душевой меша дар омада, баъд ба навор мегирем. хонао дӯстон ба як мошона кирпичи цементблок, дуюмаш газоблок бардошта шудааст. Трезор пластик. Якам хона аз тарафи даст чап 5x4. Як треза аст. рӯ ба рӯи ҳавлӣ абой ҳаст, як стенкаи деволӣ дӯстон. Асбобҳои хона, чизи чора, ҳама чизош месад дӯстон. Чизе ки аст дар хона, стиральная машина, кондитсионер, як кондитсионер, ҳама чизош месад. 5x4 хона. даро ҳамаш як намуд. ростакӣ дӯстон кухня мешава. кухни гарнитур. холодильник. коридор обои задагӣ. бароем ба дуюм ошона. дуюм ошона дар хона. рустакӣ як хона 6x3. обой ҳаст. полош ламина нест дӯстон. севуми хона 3.5x4.
خب گفتیم کانالیزاسیا دارد دوستان. اسباب‌های چیزی چوراش همش میستد. баланди хонаам баланд аст дӯстон. Якум ошона аз дуюм, як ошона дар якум, як хона дар якум ошона дӯстон, кухня дар дуюм ошона, ду дар хона. аз мебароем ҷои душевойша нишон медиҳем. ростаки ҷои санузел, полни кафел задагӣ, замин, ванна, термикс и стиральная машина. Колония хушроф. سیصد کвадрат گفتیم که دوستان так общий ҳамаш аст. Напори об که این دوستان напори об свет ҳаст. бун шаҳри светои шаҳри подвал ба навор намегирем дӯстон. Подвал полни гуфтем таямин як мошона полни подвал аст. хоб як бор дигар такрор мекунем, нарх навора мегем, номерои соҳиби хонара мемонем, ватсап дорад, да номерош ба ватсап ҳам занг мезанем дӯстон. хона қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, Султони Кабир, рӯ ба рӯи балнисаи Истиқлол, мактаб Садиқ дар пеши хона ҳаст дӯстон. 2 сотиқ замин, 6 дар хона, айни ҳол 3 хона ба ремонти замонавӣ ҳоз дидем, 3 дар хонаш канализатсия ҳаст. хона ба кирпичи цементблок, як мошона, газоблок, дуюм мошона бардошта шудааст. нархи хона дӯстон $60,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ баром монда мешавад. номерои телефон барои тамос 940 22 11 00. ватсап дам занг мезанед дӯстон. нашуд реклама, дар номерои админ занг занед, ҳатман барои реклама кӯмак мекунем. Садиқ дӯстон, мактаб болотарак.